Ассалому алайкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хусият, бриллиантовый мастери ширкати Атоми. Дӯстои азиз, шумо мегӯед, ки мо омадем кор, ҳар ҳафта сешанбе маошай, маош мегирем. Сешанбе не, сразу шумо маош намегиред. Аввал омӯзиш мегзаред. Регистрация дар ширкати Атоми ройгонай, омӯзиш ройгонай. 6 моҳи аввал да кае хосте шумо якум харидтона мекунед, шумо да мефаҳмонанд, ки чӣ кор кунед. Ва нигоҳ кунед, вақте шумо любой ҷо кор медроед, практика мегзаред, да, ана практика бесплатная дар ширкати Атоми, бесплатно шуморо нишон медиҳад, ки кора чӣ хел пеш баред, ва дар муддати кӯтоҳ шумо метавонед омӯзиша ба анҷом расонда, маош да биброед. Маош дар ширкати Атомӣ хела фарқ мекунад аз дигар ширкатҳо, масалан, ширкатҳои российский, аз ширкатҳое, ки дохилиянд. Маошаш ба ҳамун стандартҳои Кореяанд, яъне маоши нағз. Чӣ хеле ки медонед, одамо ҳозир Россия, Европа, Корея мераванд кор кунӣ, ки маоши нағз гиранд. Ана агар шумо хоҳед дар ширкати Атомӣ кор кардан, ба мо бинависед, мо шумода пурра мефаҳмонем. Духтарако, нигоҳ кунем, аш мо дар ирӯз чира нишон метим. Ира ким кай харида будам, дар ширкати Атомӣ ҳастай микроигловые патчи. Ана нигоҳ кунед, ина филлер мекунанд ку таги чашмда, барое ки ина хеле та ранги хушрӯ беста. Пешонида мекунанд, носогубкада мекунанд. Бисёриҳо ҳами сӯзан метарсанд, и чиркиншдая дадои чӣ буд, барои ҳамин намекунанд ҳамин корора. Яке аз ҳамин одамо маем, ки ма ҳами сӯзан пӯзан метарсам. Анами микроигловые патчи дар ширкати Атомӣ фурӯхта мешавад. Рақамҳои поён қати бинависем, пурра оидии шумода мефаҳмонам. Озу мекушам, нишонтон метам, чӣ хеле. Ина, духтаро, кушодумса, и панҷ дона дора: якта барои пешонӣ, дута барои таги чашм ва дута барои носогубка. Ва шумода нишон метем, ки чӣ хел истифода мебаранд. Диден, таги чашмда мемонед, носогубка ва пешонида як хело. Ира то саҳара мемонад, яъне 2 соат бояд бимонӣ. Манам то саҳара мемонам, ба саҳар мегирам шона. Ҳозир ман нишон метам, ки чӣ хел сӯзанакош чӣ хелия ва ё нест мешаванд. Витамина нами таги чашмтонда мемонад, я аввалш да монда хеле я сих мекунад ку, хеле камакак чувствовать мекунед, баъд тамом. Хулоса, инаҳа, духтаро, дидед, сӯзанакошо дидед, на пеш чӣ хеле. Ана янак ма барои шумо. Ана, духтаро, диде, видеоро пеш кардам, сӯзанҳоро дидесен. И вақте ки майда чанда, нами сӯзанҳои калон калон, ки инахе майда майда, дар назари худмон наметованд, пеш биёри ба мебинишона. Хулоса, нам хеле сӯзанчора, ки впитана витаминам. Ай пешуш ина мия, короче, ина мираде, анами сӯзанака дар болош витаминоан, дар пӯсти рӯи шумо ё медроянд ва пӯсти рӯи шуморо тару тоза мегардонанд. Хулоса, нам хеле чизи беҳад нағзи, наметарсӣ, ки филлери качествоаш безеба ё ки не, бо чӣ мешавад баъди уколи вай. Айнами метавонед истифода баред. Рақамҳои рӯи экранда бинависед, оиди ҳами, оиди кор дар ширкати Атомӣ шуморо пурра духтаракҳои ман мефаҳмонанд. Дӯстони азизи ман, салому алайкум. Ирӯз рӯзи якшанбе. Якшанбе мо рафтестем тарафи Сафеддара. Саҳар қатина Манижа занг заст. Духтаро, як соат Манижа ждать кардем, нафромад. Ма гуфтем, рафтем оперка, пул снимать мекунем, ба мерем. Рӯз шанбе, нигоҳ кунед, чӣ хел ҳама ҷо бе мошина кард. Ана ма мегум, ай Бистро Союз дроем, ягон блинчик гирем, завтрак накардагиам, кӯдаку мехӯрем, ам хӯрда хӯрда бирем. Короче, анам хе ҳавои нағз. Имрӯз медонед чандмай? Имрӯз 2 феврал. Ки зодрӯз дорад, табрик. Февралда ман зодрӯз дорам, 11 феврал. Анам хе, дӯстои азиз, пиякчаравине метаравем ба Душанбе Сити. Кондиционер намонем, гонҷа гармак шававу. Ини аппаратор диде, дӯстои азиз, юда пул медиҳёни ширқас баланси пур Добро мешавад. пожаловать. Пожалуйста, введите свой пин-код. Дига мешид. Дуруст. Пожалуйста, подождите, пока ваша транзакция обрабатывается. Денежек. Ҳоли агарам 10 сима метия. Як рӯз ман рака рафтесам, як пачка 10 сима додаи. Ай, намедонам, вай чӣ тиюн. Як қак пул додай, ман 200 сима дошта. Пул задам карду. 200 сима дошта. Ана ки Бистро Союз медроем, дӯстои азиз. Блинчика, сырника сабой мекунем, мехӯрем. Касе қафомон анам хе пиёда бия. Ман бояд пиёда бия. Омадем, нак бинед, чӣ харидем. Об хардем, блинчик харидем, то инаи Раиса омад. Ана ин хеле мукарно дидем. Духтаро, дар иҷа мо чӣ гирифтем? Сырники, сосиска, блинчики. Ҳозир хӯрда хӯрда меравем. Дӯстони азиз, омадем, нигоҳ кунед, ин рӯзам ха одам бисёр да, рӯзи выходной, удафъа бевыходной омада будем. Ҳамқа гарм пӯшидем. Гуфтем, яхай не, ҳаво ранги удаф фарина ях нест, удаф ях карда будем. Нигоҳ кунед ина. Духтаро, мара бине, шарф овардам, ки инҷа яхай не, идаф ях нест. На Фарух, Дилафруз, еще одна Манижа где шид? Намеште. Мо барои Равшан омадем охир. Боз ёра лиҷора охир. Касса да ӯ тараф буд, духтаро, дафъа ними зданияда буд касса. Аз касса ину инҷа омада. Ёра бинед, блогеро да уснаш. Хулоса, дӯстои азиз, инаи чия, инами, короче, мерава боло, як тон очередь ира бине, очереда бине, барои инамиё, короче, шанташлюркоҳо. Баъдаш, дӯстои азиз, мо асосан барои нави чи омадем? Баллон дар кататься мекунӣ ку, и кор намекардай, маҳкамай. Намедонам барои чи хеле дар рӯзи выходной. Ина ино хай. Профессионалам хеле. Инҷа да катоки бепул будай. Дига намедонем, ки чӣ кор кунем. Ина хеле каток. Мегум буре, мега намерем манижашон. Маам намерам хеле чизода. Хулоса, фуромадестем поён. Баллон бояд кор мекард. Особенно мо баллон, барои баллон омадем. Нигоҳ кунем, чӣ қа боло мерава. Ята посадка дора, ну боло да, бо болои болош да посадка дора. Скучный. У даф мо омада будем. Баъди соли нав, ёлка, хеле атмосфера, зимистон, соли нави. Имрӯз беҳад скучно. Ба фикрам, ки як соати, 2 соати дига дар ҳамин мерем. Агар ма як гала кор дорам барои презентатсия тайёрӣ, қатъиё ваъда дода буду, намеомадам. Ол бо ту кор гуфта намеёй, фақат дини нохоҳум хестам омадам. Хайрият, ки ҳарчи тезтар обратно мерем, бо ма корума давом метиҳам. Чӣ хеле ки медонед, духтаро, презентатсияи ширкати Атомиай. Бисёриё конференсия гуфтиян, не, конференсия нест, презентатсия. Ана карецо мебия, ба конференсия мешава. На, барои ма бояд барвақттар хона мерафтам. Ҳарче ки ба баҳонае ки вай кор намекунад, чанд ҷо тезтарак хона мерем. Уи, вайро бин. بسم الله الرحمن الرحیم. Рекламора сари вақт намекунӣ, бисмиллаҳи раҳмони раҳим намегӣ. Чанд минут меравли? Ҳоли дура. Арис пиёда бипри. Девона пиёда надура. Ай, зура. Боло зурай. Бологиш бре, страшно бада. Не, уҷос намера, уҷос мекард. Духтаро, айҳо наму поён омадем, боло. Оказывается, ҳамаи чия боло бировардиян, ё ҷои авқотхӯракам, баллонам, ҳамаи чира. Маркетинг план да бояд бишинӣ, да биёй боло обязательно. Да баллон бозӣ кунӣ. Бо мо мегим, чува ҳечи нест. Ҳоли очират ай қайдиган дем, мефтам, дафш кунам, местем, очират мерем, мефтем. Оно каферо ҳамҷо овардиян, ҳамаи чира ҳамҷо овардиян. Ана димус. Эй, ҳоли норафта. И там я пора мерава. О, бача, и вообще авария шид брез. Ёри таҷили лозим. Ҳамун духта созра. Иҷа зурай тамошо кун. Духта пупшишамон юра ёҷи наҷучи. Иҷа ку сахт бақия. Не, авария кард. Агар ҳозир натарси, ӯ натарси, ихе намешава. Баришон хай буре. А, поён ноз беста биё тамошо кунем. Чанд чиз ҷоз мекунад. Не, камера дар ҷа нест, точно. Ма медрорум шофиса. Дровардам во всё-таки. Инамия? А личный бурдестиам. Яна интересно саб. Ё гузашта рафта. Охранник монди ту. Париде намад. Оптовый боло. Ана ки оптом паридам. Надидем, ки чо компютер тер кардем. Ҳалок. Сеюм одам ба ҳалокат расид. Э, иҷа ё бо парде. Намедонӣ ки ҷо то видео. Оптом омада. наметона қатию шохор. Э, ин мера давай мизана. Амура мегире на ё не? Вай чико дошт? Жвачка хӯрдиста ва чико? Урус кард. Ай ё. Вай хеста наметона чико. Ха хеза ягон кас. И кори безеб да. Ана ё. Ёри? Вай намехеза дигар. О, вай рус када, вай чучай вай рус када. Не, всё. Духтаро мо мерем аку поён. Барои ки таҷа очират баллон адидем, гуфтем не, мо наместем қадар очират барои баллон. Нигоҳ баллон худ уҷа бурдем ки айҷа пул ти уҷа рай бо уҷа да пул ти. Очират нести нашини фрой. Бо мо мегӯм чӣ иқа тишина, скучная и дафа. Каток бре. Ё баллон гуфта худ уҷа бурдем. Мо чизакои сурхак меремеш нигоҳ. Яъне тросо рафта омадед? О, Фарух, тросо, чикошон мекардӣ? О, трос. Тросо, тросо. Уҷа як чихи Духтаро, ин афро омадем. Иҷоза шумо, иҷоза. Ягон чи бихӯрем? Не, мегам бишинем. Хам, ягон қандай, печина, қуртова, шакарова. Дӯстои азиз, карчи фуро омадем. Ин хеле санка гирем, гуфтем, инҷо да бозӣ кунам. Духтаро, мая самбуса гирифтем. Ина нархошон. Манижа шакаро гирифт, бо чӣ гирифтем? Карачка гирифтем, кӯдакуда вале баён нестам, бозӣ кардистям. Бо лимончой гирифтем. Кубиёям бо қурутов мегиранд, чӣ мегиранд? Иҷа ҷои чойхонаша, уҷа ресторанаш. Исол мо ҳамҷа омада будем, мебинем. Ина хӯроки манижа омада. Шакаро ва фатир. Бандам бинети бахто. Яби қадар чиз харидем ки бояд миллион бути. Фатир шурбо заказ кардан, Фарух боша қурутови гӯштӣ. Қурутови гӯштӣ чото хеле ранги қурутови гӯштӣ чӣ натофтеста Фарух. Хеле қайладор мереза куда. Ҳо ҳо ҳо, ана ин гап манҷа рост дастат гӯшти шурбо. Инам хеле шите. Обед кардем, биромадем. Самсои ба маза дӯстане ки мерем аку. Одам бо бисёртар. Ай. Бо гуфта ки дер мешава. Ина обед шуда. Мерем аку хона. Кором бисёр ай духтаро дар хона. Инҷа кас сабои чиз меорад, инҷа да мехӯрад. Мо удак сабой оварда будем. Ба ҳамун чойхона даромадем. Хеле мумкин нест. Баъд рафтем, эй дафъи чи сабой набарем, ҳама чи мо хамо инҷа да нест. Ҳама чи дар инҷа буда. Барфурам ост, яъне рӯзи выходной нигоҳ кунед чӣ хел одам бисёр, мошин бисёр. Ҳаво вообще киногӣ, ҳа? Дилафроз чӣ гуфтан, яъне поездка? Зур ё ки мордат зур дамон ҳа неста? Офтоб мега.